боз як хабари нохуш дар сомонаҳои иҷтимоӣ. Ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва касоне ки ҳамин наворро тамошо мекунед. Албатта ин хабарро дар аз саҳифаи Parviz TV гирифтем. Хуб, як гурӯҳ тоҷикон дар шаҳри Челябински, Русия, як ҷавони русро, ки дар синфи 11 мехондааст, ҳангоми муноқиша ба қатл расонидаанд. Ба гуфти сомонаҳои хабари Русия, як ҷавони тоҷик ва рус дар маркази бозиҳои компютерӣ муноқиша мекунанд. баъди ин ҷавони тоҷик се рафиқашро занг зада ба разбор даъват мекунад ва ҷавони русро, ки дар кӯча интизор мешаванд, то ки аз маркази бозиҳои компютерӣ берун ояд. ҷавони рус, ки аз маркази компютерӣ берун мешавад, ин се нафар дӯстон ӯро латкӯб карда ва ба дилаш ду кор мезананд. дар натиҷа ҷавони рус ҳангоми интиқол ба беморхона дар дохили мошини ёрии таъҷилӣ ҳалок мешавад. айни ҳол ҷавонони тоҷик дастгир шудаанд. ростӣ вақте ин хабарҳоро мешунавем, ғамгин мешавем ва баъдан як гапе дар байни мардуми мо ҳаст, ки чаро мардуми тоҷикро мардуми Русия бад мебинад. аз пушти ин корамон ин се нафар ин корро карданд. 2 миллион нафаре, ки дар Федератсияи Русия ҳастанд, боз кофтукову тафтиш, боз адел ба адел зиёд мешавад. номи мардуми тоҷик, қадри мардуми тоҷик дар назди ӯ калазардҳо чӣ кор мекунад? Боз ҳам паст мешавад. мо вазифа дорем, мо уҳда дорем, ки муҳоҷирони азиз, дар кадом давлате ки набошем, қоидаву қонунҳои он давлат барои мо қонун аст. пас қоидаву қонунҳои он давлатро иҷро намоем. чӣ хеле ки мебинем оқибати хуб надорад. аз пушти ин хел ҷавонҳои беақл, аз пушти ин хел ҷавонҳои камтарбия, дигар мардуме ки дар муҳоҷират ҳастанд, ба хотири ёфтани як бурида нон, ба хотири кор кардан, ба хотири пул ёфтан, боз дар ҷустуҷӯ дар дигару дигар гирифтор мешаванд. бояд ҳар падару модар уҳдадор аст, ки гӯяд: эй фарзандам, эй писарам, вақте ки ба мардуми ба сафар меравӣ, ба ғурбат меравӣ, ба ғарибӣ меравӣ, мардуми он ҷо мардуми бегона ҳастанд. пас аввал қадри худатро дон. ҳар кас, ки қадри худро донад, албатта ӯро қадрдонӣ мекунад. имрӯз мо ба қадри худамон намерасем. пас онҳо аз куҷо моро қадрдонӣ кунанд? аз куҷо? худованд бар падару модари ин ҷавонҳо сабр диҳад. дигар ростӣ чизе гуфта наметавонем. худованд барояшон сабр диҳад. дигар аз дасти мо чизе намеояд ба ҷуз дуо.